Давоми 6 моҳ чанд нафар шуд, ман аниқ гуфта наметавонам. Делои ҷиноӣ нисбати қисман кормандони Кумитаи идораи замин ва корхонаи воҳиди давлатия ки ҳаста шумодан. Маълумот дорем, дар ҳамин сол ду нафара корхонаҳо, ҳар ду нафар. Делои ҷиноӣ оғоз карда шудааст, тафтишоти пешакӣ идома дорад ҳозир. Кадом ноҳия? Аниқаш нест, пешниҳод карда мешавад. Ҳар ноҳияи дӯстия. Ноҳияи Ҷайҳун. Сардори корхона вай шумо дар ноҳияи Ҷайҳун ҳам Ноҳияи Ҷайҳун, ноҳияи Ҷайҳун ҳаст. Шумо хабар надорем ҳеҷ. Баъд соли 26 моҳ, баъд соли гузашта буд, нисбати ӯ ҳамон хеле гуфтан дар мақомоти ҳифзи ҳуқуқ. Ноҳияи Вахш дар парвандаи ҷиноятӣ кушодану хуб. Вай кушода бошанам, ягон маълумот бода пешниҳод шудагӣ нест. Вай дар ноҳияи Дӯстӣ кору фаъолият кардааст. Мо маълумоти шифоӣ дорем, ки дар ҳақиқат Ин маълумотҳои шифоӣ, мо дар ягон вақт маълумот нест. Дуруст мегӯяд, вай дуруст мегӯяд, чунки ваё ваколат доранд, маълумот доранд, маълумоташонро мо дар пешниҳод намекунанд. Дар тафтишотае ки ман медонам, шумо кира дар назар доштед, и дар тафтишотае то агар тафтишот муайян накунанд, гурӯҳ эълон накунанд, ҳеҷ гуфта наметавонад. Моро маълумот наметавонанд, ки нисбати оғоз шид ё нашид. Шумо дар ҳамаи ҳамон тафтишот хат зада, ҳеҷ гуфта наметавонад. Гуфтагии мо қадар дуруст намерафта. Имрӯз як гапа, пага гап, ҳар чи шуданаш мумкин. Баъд анвое ки сардор, масалан, қонуншиканӣ мекунанд, хай, амрӯз дастгир мешаванд, бо ай вазифа мераванд дар як вазифаи дига, дар як шаҳр, ноҳияи дига кор мекунанд. Ҳамин хеле ҳолат. Вахш, Дӯстӣ рафтагия, рафтагия, намедонам. Не, Вахш. Дар куҷо қонуншиканӣ кардааст? Имрӯз дар куҷо рафтаи шумо факт доред ягон чи? Не, ман мисол овардам, ҳамин хеле ҳолатҳо мешаванд. Ҷавоб гуфтани ман мушкил аст, вақти шумо ҳамаи сар. Факт. Фақат факт бошад, факт. Нест, раис. Дарам раис, бахшиш, ман савол дорам. Ҳамин раиси кумитаи идораи шаҳру ноҳияҳо чӣ қадар маош мегиранд? Ки? Ҳамин раисони кумитаи идораи заминии шаҳру ноҳияҳо чӣ қадар маош мегиранд? Раисош кати муовинош? Не, танҳо раис. Танҳо раис сангина. Маоши раисои кумитаи идораи замини шаҳр ноҳия ҳар сар кор дори чанд сумия? Мо бояд кира меовардем, бухгалтера меовардем. Аз рӯи стаж камтарак фарқ мекунад. Вобаста ба собиқаи хизмати давлатӣ ва сол ба сол зиёд карда мешавад. Хай, раисои кумитаҳое ки бисёртар кор кардагият, 1000 сум боло. 2000, 2500. Дарам раис, шумо ягон бор таҳлил кардед, ки ҳамин раисони кумитаи шаҳри идораи замин хонаҳои дагадан месозанд, сеошона, мошини Лексус доранд, ҳамино аз куҷо мегиранд бо ҳамин маоши ночизе, ки ин маош, ба фикрам, ин моҳ ба ин моҳ танҳо ба хӯрока мерасад? Аз куҷо ин қадар маблағҳои онҳо мегиранд? Агар ки мантиқан кобем, заминҳое ки ман намегӯям, ки ҳозир кас набояд, шумо як бор мониторинг гузаронидед, ки аз куҷо ҳамино соҳиби мошинани, мисол, боима мешаванд, мисли хонаҳои дуошонаю сеошона мешаванд? То куҷое ман мезанам, ки шумо бо мошини хизматӣ мегиред? Не, бо мошини шахсӣ дорам. Доред. Хай, шумо раиси шаҳр будед, шумо ягон бор мониторинг? Хоб, як дақиқа, як чизро фаромӯш накунед. Имрӯз ҷаноби олӣ, ин Пешвои муаззами миллат, дар ҳамаи маҷлисҳо мегӯяд, ки ҳама чи озод аст. Мехӯрад, мехӯрад, не, зуд мерасад, 10 ошёна бисӯз. Як дақиқа, зуд мераса. Имрӯз ду ошёна фундамент, чорошёна пайто, ду ошёна бисоз, маҳкам кун. Фақат ки бо имконият пайдо шуд, имконият ёфтӣ, бо мера васеътар, ки аз ҳамин замин кам буда. Ман шуморо фаҳмидам, яъне ки имрӯз ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон зид нест барои хонаи баландошёна сохтан, барои шароити зиндагиро хуб кардану беҳтар кардан. Ман намедонам, фикрҳои шумо куҷо акнун. Як дақиқа, манбаи даромади ҳар як шаҳрванд аз ҳар тараф аст, аз як тараф нест. Паҳлӯш бисёр аст, ҳамаро ман муайян карда наметавонам. Қонунам мара иҷозат додагӣ нест, ман ягон вақт дастур гирифтагӣ нестам, ки муайян кар, ки куҷо чӣ хел ёфта, чӣ. Хизматчи давлатӣ ҳуқуқи ба тиҷорат машғул шудан? Мумкин нест. Вай писар дорад, вай додар дорад, ака дорад, дигаш дорад. Апа дорад, хоҳар дорад, ки ба 100% чи даст, яъне ки бизнес қад саракор дорад, соҳибкори қад саракор дорад. Тибқи қонун хизматчи махсусан бояд писар дорад, вай додар дорад, бародар дорад, айдида манба дорад, гов дорад, гӯсфанд дорад, занаш гов гӯсфанд равонӣ мекунад.